салом дӯстон, бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев ва имрӯз дарси биологияи одамро оғоз мекунем. Якум дарс муқаддима аст. Дар ин дарс мо дар бораи умуман биологияи одам чиро меомӯзад ва аҳамияти ин фан барои талабагони мактабро гуфта мегзарем ва инчунин мақсади асосии мо дар имтиҳон бале баланд гирифтан аз фани чӣ? Аз фани биология мебошад ва дар ин презентатсия, дар ин дарсҳои ма дар бораи биологияи одам аксент бисёртар ба саволҳои имтиҳонӣ карда мешавад. Чӣ тавре ки медонед, биологияи одам ин дарс яке аз фанҳои шавқовартарин ва хело ҳам чӣ мегӯяш интересние барои талабагони мактаб. Барои ҳаракат мекунем ки ин дарса чӣ шавқовар гузаронам ва дарсое ки дар оянда шуморо интизор аст пурра бо забони содда ва қисмҳои асосиеш ки дар имтиҳон савол мебиёд ҳамон чизро мо бифаҳмонам. Чӣ тавре ки медонем, биологияи одам, программаи биологияи одам барои чӣ барои талабагони мактаб омӯхта мешавад? Барои якум мақсадаш ҳамине ки инсон, ҳар як инсон бояд сохти организми худро донад, вазифаи узвҳои худро бидонад, дар кадом ҳолатҳо афтодани организм ба кадом оризаҳо, яъне ки аслаждениҳо оварда мерасонад, ира бидонад. Ва аз ҳама муҳимаш бояд ҳар як нафар, ҳар як хонанда бояд донад ки муҳимтарин чиз дар ҳаёти инсон и саломатист. Ва ҳамин биологияи одам фанҳоеро дар бар мегирад ки чӣ тавр мисол сохти организма бидонӣ, вазифаи ҳар як узвро бидонӣ ва чӣ тавр ҳамин узвҳоро муҳофизат бикунӣ. Мисол мегирем, ина мо дар биологияи одам дар дарсҳои оянда мегзарем сохти чашм, анатомияи чашм, физиологияи чашм ва гигиенаи чашмро мегзарем. Яъне ки дар анатомияш сохти узв меомӯзем, дар физиологияш вазифаша меомӯзем, дар гигиенаи чашм мо чӣ роҳҳои муҳофизати нури чашмро, яъне зрениеро меомӯзем. Барои давлат саломатии ҳар як нафар муҳим аст. Ҳар як нафар чӣ муҳим аст. Барои ҳамин тандурустӣ муҳимтарин омили саломатии одам аст. Яъне ки ҳамин презентатсия мо дар бораи тандурустие. Дар давлати мо, давлати Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ аст ки чӣ кор мекунанд? Бемориҳоро табобат мекунанд, пешгирӣ мекунанд ва пропагандаи тарзи ҳаёти солима мегзаронанд. Арасту фармудааст ки хушбахтии инсон аввал тандурустӣ ва баъд зебоии уст. Яъне ки ҳар як инсон бояд солим боша, ҳар як инсон бояд саломат бояд боша ки вазифаи худро иҷро кунад. Мисол мегирем, агар ки чӣ қадар муаллими хубе ки набошӣ, агар саломатӣ надошта бошӣ, чӣ ҳамун илме ки дорӣ хушу фаҳмонда наметонӣ. Чӣ қадар духтури хубе ки набошӣ, чӣ қадар духтури басаводи набошӣ, агар саломатият набошад, чӣ кор карда наметонӣ, ту мардума табобат кардан мушкил мешавад. Барои ҳамин пеш аз оне ки табиб шавӣ, пеш аз оне ки як каса табобат кунӣ, аввал ҳар як табиб бояд худаш солим боша. Барои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар баромадҳои худ такроран мегӯяд ки тавоноӣ ва ояндаи дурахшони кишвар ба солимӣ ва баркамолии ҷавони имрӯза ва саводнокии онҳо вобаста мебошад.
یعنی که توانا بود هر کی دانا بود. میگم که اگر دانا باشی و سلامت باشی ایچی هم فایده به خودت، هم فایده به اویلت و هم فایده به چی؟ به دولت است. بیولوژی آدم همین فنی که ما میآموزیم سه قسم رو در بر میگیره. قسم یکمش آناتومیا، فیزیولوژیا و گیگینا. مثال میگیریم سیستم هاضمه رو میآموزیم. در آناتومیاش میآموزیم که از کدام قسم‌های عبارت است، کدام عضوها رو در بر میگیرد. همین مثال سیستم هاضمه آدم میگذاریم، کدام عضوها رو در بر میگیرد، ساخت عضوها چگونه است، نه چه شکل، مثال دیگر نمود، مثال رنگی نخود، مثال ساختش چگونه است، کدام وظیفه را اجرا میکند. مثال این روش فیزیولوژی میآموزد، ساختش آناتومی میآموزد، وظیفه‌اش میآموزد، وظیفه‌اش فیزیولوژی میآموزد. مثال سیستم هاضمه کدام وظیفه را اجرا میکند، در نتیجه ویروس همین وظیفه کدام بیماری به عمل میآید. فهمو همه چیزا میآموزد فیزیولوژی. و گیگینا طرز محافظت، یعنی که طرز یعنی که مجموعی کارهایی که با بیمارشوی همین سیستم آوردن نرسونند. از بس که شما جوان هستید، از بس که شما مثال حال سالم هستید، در آینده شما رو بسیار حالتهای ناگوار انتظار است که به هر یک چی، به هر یک عضو شما میتونه که ضرر برساند. اگر شما فن گیگین را خوب بخونید، شما میدونید که چگونه عضوهای بدن خود را چکنه محافظت کنه، کدام مثال عملهای جسمانی میتواند که سیستم شما را چی سالم نگه بدارد. این بود در عموم یک سخنهای اولین درجه که شما باید بدونید که همین بیولوژی آدم چه میآموزد. و در دیگر سلاید ها ما ای موضوع بیرون نمیبریم برای که وقت دراز میشود، حرکت میکنیم کوتاه بفهمونم. بیولوژی آدم سه قسم در بر میگیرد. یکمش گفتیم آناتومیا، دیمش گفتیم فیزیولوژیا و سیمش چی گیگینا یا که بهداشت سلامتی میگنش. آناتومیا از کلمه چی گرفته شده است؟ از کلمه یونانی گرفته شده است. معنایش چیست؟ معنایش که جراحی میکنم و میآموزم. معنای کلمه آناتومیا چیست؟ جراحی میکنم و میآموزم. یعنی که آناتومیا علم است که ساخت ارگانیسم آدم رو میآموزد. ساختش میآموزد، ساخت مغز سر رو، ساخت دل رو، ساخت شش رو، ساخت استخوان ها رو، ساخت هر مغز رو. یعنی که آناتومیا ساخت عضوهای آدم میآموزد. در یادتون بگیرید چیزا. دیم قسمی که بیولوژی آدم از این عبارت است، این فیزیولوژی است. فیزیولوژی از کلمه چی یونانی گرفته شده است، معنیش طبیعت می باشد. فیزیولوژی علم است که چی وظیفه یعنی فونکسیون همه عضوهای بدن رو پررگی و در الهیدگی می آموزد. یعنی فیزیولوژی چی را می آموزد؟ فیزیولوژی وظیفه یعنی که فونکسیون عضوها را می آموزد. فونکسیون یعنی که وظیفه دل چیست، وظیفه شش چیست، وظیفه استخوان ها چیست، وظیفه هر مغز چیست، وظیفه مغز سر چیست. همین چیزها را چی فیزیولوژی می آموزد. فیزیولوژی می آموزد. و گیگینا که بهداشت از کلمه یونانی گرفته شده است. معنایش چی؟ همین کلمه گیگینا بهداشت سلامتی ارگانیسم می باشد. بهداشت چی؟ سلامتی ارگانیسم می باشد. گیگینا باشد طرزی سالم نگاه داشتن چی عضوها و سیستم عضوها رو می آموزد. مثال میگیریم چی عملهای رو ما اجرا کنیم که سیستم دل و رگ‌های ما چی ضرر نبیند، інфаркт کم شود، інсульт کم شود، فشار بلندی کم شود. مثال گیگینا، مثال سیستم عصب باید در ما چند ساعت خوابیم، کدام حالت مثال ویرانشوی خوب به عمل می‌آید، کدام عملها رو نکنیم که چی خوابمون ویران شود. یعنی که گیگینا مجموعی عملهایی است که بچه به نگاه داشتن سلامتی آورده میرساند. این بود سه قسم میشه بیولوژی آدم.
дар инҷа камтар исторически гуфта мегзарем, яъне ки дар ҳамин биологияи одам кадом олимҳо, кадом китобҳо саҳми муҳим дошт. илме ки мо ҳозир дар даст дорем, и натиҷаи омӯзишҳои чандсола, натиҷаи омӯзишҳои чанд нафараи, натиҷаи омӯзишҳои олимҳои гуногуни, чӣ юнон бошад, чӣ олимҳои худ мо бошад. яъне ки илме ки мо ҳозир дорем дар натиҷаи чӣ? Дар натиҷаи омӯхтан, навистан. ҳамин олимҳо ки аз аср ба аср гузашта омадаге, то вақти мо расидаге, благодаря ҳамиён. дар инҷа китоби аюрведа ҳаст, ин китоби ҳиндуҳо аст. ҳиндуҳо ҳама китоби мисол чӣ доранд, қадимӣ доранд, аюрведа меганаш. дар ҳамин китоб маълумот дар бораи чӣ омадаги? Маълумот дар бораи сохти дил, шуш, гурда ва дигар узвҳо омадагӣ аст. ин аҳамияти таърихӣ дорад, ки ҳамин дар бораи одам кай сар кардан навистан ва гап заданро. ин фақат фактое ки ёфтагианд, ҳамон китобое ки қадим аст ки ёфтагианд. дар бораи сохти одам, дар бораи саломатии одам, дар бораи одам чӣ хел мисол аз чӣ иборот аст ва ҳар як узвш кадом вазифа иҷро мекунад, пешаи ин китоборам гап задагианд. мисол то вақта айнаҳам бадаанд, то есть в разговорном стиле, дар намуди сухан мавҷуд будак. ҳеҷ кас китоб накардагиашон. Азбазе ки ҳамин олимҳо ҳамин китобаро ёфтагианд, мегӯянд ки аввалин бор дар ҳамин китобҳо дар бораи саломатии инсон навистагианд. ва инчунин аввалин бор дар бораи ҳамин сохти дил ва дар бораи сохти узвҳои одам дар китоби чӣ хитоиё нейсезин овардагӣ ҳаст маълумотҳо. гуфта мегзарем дар бораи олимҳо, ки саҳми худро дар чӣ? Дар омӯзиши илми анатомия, физиология ва гигиена гузоштагианд. Якум олим падари илми муосир Гиппократ, яъне ба забони туркӣ Буқрот мешавад. ин аввалин олими намоёни чӣ? Юнони қадим аст, ки 4 хел миҷозро ва сохти бадани инсона ва яклухтии баданро ошкор намудааст. 4 хел миҷоз кадом миҷозҳоро гуфтагия? ҳамин Гиппократ гуфтагия, ки одам 4 намуд мешавад. Якумаш сангвиник, одамое ки шуханд, шухтабиат. дуюмаш холерик, сеюмаш меланхолик ва панҷумаш чӣ? Флегматик. чорумаш флегматик. яъне ки ҳамин гуфтагия, ки одам 4 намуд мешавад. Сангвиник, шухтабиат; холерик, одамое ки шуханд, равновесие, шуханд, гап мезананд, не ки агар малеши мисол ягон гап шуданӣ, уже сразу ба ҷанг мехезанд. одами меланхолик, одами хапа мегӯянд, одами хапи дарундора. Флегматик, одаме ки тез чӣ? Ба ҳаяҷон омада гира мекунанд. дар якум бор ҳамира ки гуфтагия, Гиппократ гуфтагия ва то ҳозира ҳамин чира истифода мебаранд. Ва якум бор Гиппократ гуфтагия, ки сохти бадани инсон, дар бораи сохти бадани инсон ва яклухтии он, яъне ки иҷа ба вуҷуд меояд шеъри Саъди Широзӣ: бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. яъне ки ҳамаи организм яклухтае, ҳар як узвҳо аз ҳамдигари чӣ вобастагии калон дорад. ҳамира ки гуфта якум бор Гиппократ гуфтагияй. ва Гиппократ пешниҳод карда, ки ба бемор ва дарди ӯ ба таври хос бояд муносибат кард. яъне ки дардҳо ҳар хел мешавад ва ба бемор ва дарди ӯ ба ҳама яхелане, ба ҳар як нафар бояд отдельни внимание дошта бошад, ки ҳамон бемор чӣ? тавобат шавад. ҳамин гапош уже чӣ? Тибби клиникира асос гузоштагия. Тибби чира? Клиникира. ин Гиппократе, падари илми тиб. дигараш Аристотел, ирам ёки Арасту, ирам як олими дигаре чӣ? Бузурги юнони қадимай, ба илм мафҳуми аортаро овардагия. Аорта чӣ? Аорта ҳама шоҳраги калонтарин дар организми инсон аст, ки аз дил мебурояд.
дар бораи зинаҳои асосии табиат гуфтагӣ аст. яъне олами зиндаро тақсим кардагие ки Аристотел ба олами ғайриорганикӣ, ба олами наботот, яъне ки растаниву дарахти алаф, ба олами ҳайвонот ва одам, яъне ки ҳамаи чизҳоро чӣ кардагие, дар бораи ҳамиҳо фикрронӣ кардагие ва ҳамиёро дар бораи табиат гуфтагие, дар бораи одам, дар бораи ҳайвонот, наботот чӣ фикр кардагие, ҳамон фикрашо дар китоб навистагие. инчунин ба асли иҷтимоии инсон ва бо ақлу заковати худ фарқ кардани вай аз ҳайвон қайд кардааст. яъне ки ҳамин Арасту дар бораи чӣ ҳаёти иҷтимоии инсон, то есть социальни фактори ки ба одам таъсир мекунад фикр кардагие, навистагие, гуфтагие. ин буд Аристотел ё Арасту. дигар олими машҳур и Гален аст. баъзан метавонад ки Ҷолинус мешава. асар навистагие оид ба чӣ? Ба узвҳои бадани инсон, яъне ки асари худша навистагие ки ва дар ин асар узвҳоро чӣ кардагие? Шарҳ медиҳад, яъне ки менависад ки кадом узв аз чӣ иборат аст ва кадом вазифаро иҷро мекунад. дар илми тиб дар ҳайвон гузарондани чӣ таҷрибаро ҷорӣ кардааст. якум олиме ки таҷрибаро дар ҳайвон гуфтаге ки таҷрибаро бояд дар ҳайвон гузаронем, ки гуфтаге Гален ё Ҷолиус. дигар олим и Леонардо да Винчи, и ташнии рассом будагие ки узвҳои баданро яна муд реалистичне дар варақ кашидагие ки то ҳозира расмои ҳамира истифода мебаранд. фаҳмидед? барои ин нозиҷа расмош овардагӣ нигоҳ кунед чӣ хел расмро, мисол расми почаро кашидагӣ, расми шуша кашидагӣ, мисол расми гардан почаро кашидагӣ, одама кашидагӣ, ҳамин расмое ки аст Леонардо да Винчи, ин рассоми машҳуре ки узвҳоро чӣ дар варақ кашидагӣ. дигар олим и Андреас Везали. Андреас Везали ин олими италиявӣ аст. нахустин бор ира мегӯянд асосгузори илми анатомия ба ҳисоб меравад. Андреа Везали асосгузори илми чӣ? Анатомия. рисола навистагие, номи рисолааш дар бораи сохти бадани инсон. тамоми аъзои баданро ба расмҳо нишон дода шудааст. вале агар шумо дохил шаве якум дарсе ки шумо мехонед и анатомия аст ва ҳамон китобҳои анатомия атлас ном доранд. Синельников ҳастай, атласи мисол китоби анатомияи Абдурамонов ҳастай, атласи Нетер ҳастай барои англисия кардагӣ. анами якум бора мегӯяд ки атлас чӣ ки анатомияро ҳамин ки кардагӣ Андреас Везали кардагӣ соли 1514 ва соли 1564 умр дидагӣ. яъне ки атласи анатомияро бировардагӣ. ну хай дар бораи гуфти гапҳо соатҳо метавонем мо гап занем. дар бораи шахсияти бузург Абуали ибн Сино метавонем солҳо гап занем, гуфти гапҳо асрҳо гап занем, бисёр ҳам гап занем. аҳамияти ин олими барҷастаи тоҷик кам намешавад. Абуали ибн Сино аз ҳама китоби знаменитиш қонуни тиб, алқонун фи тиб меганаш. дар иҷа дар бораи чӣ? Дар бораи анатомия, дар бораи гигиена, дар бораи бемориҳои дохилӣ, терапия мегӯем ки ҳозир мо сеюм курсида агар дохил шавед шумо терапия мехонед. дар бораи терапия гуфтагие, дар бораи хирургия гуфтагие, дар бораи фарматсевтика, дорушиносӣ гуфтагие ва ҳамин китоби алқонун фи тиби ҳамин Абуали ибн Сино устоди мо бигем мо ворисони Сино ҳастем. то нами чанд то асри 14-15 дастурамал барои табибони чӣ Европа, чӣ Осиёи марказӣ будагӣ аст. ба номи олим мисол дар донишгоҳи худмон номгузорӣ шудааст. ин олим мисол машҳур аст дар олами тиб. мӯъҷиза аст дар олами тиб, нотакрор аст ин нафар. афсус ки
дар вақташ мисол бисёр азоб кашидаги ай ҳисоби ҳамин тип не ки дар ҳамиқа азоб дар ҳамиқа мисол чӣ изи хидша мондагие яке аз сутунҳои тиби ҷаҳонӣ аст. Авиценна меганаш дар зарубежни литература дамо боша чи Абуали ибни Сино ки зодаи Бухорои шариф аст. Пирогов. Дар бораи Пирогов ҳам бисёр сухан гуфтан мумкин аст. Не ки мо вкратце мегзарем меравем, дар кӯтоҳ карда гап мезанем. Пирогов ин олими рус аст. Аввалин маротиба тарзи ҷойгиршавии узвҳои бадани одамро омӯхта аст. Нигоҳ кунем, мо гуфтем ки Андреас Везали анатомия, асосгузори чи илми анатомияи чи обычни, яъне ки сохти одам, сохти узвҳоро гуфтага. Дил мисол хеле форма дорад, дар инҷа ҷойгир аст. Исус мақсад сохти як узвро гуфтага. А Пирогов асосгузори илми чи анатомияи топографист. Анатомияи топографӣ ира ҳоли мегзарад дар чорум курсӣ ба фирма чорум курсӣ. Сохти узва сохти узва меомӯзад ва вобаст узв дар ҳамсоягӣ ба кадом узв ҷойгир аст, яъне топографияшо меомӯзад. Яъне ки мисол жулдка, анатомия простой меомӯзад ки мисол жулдка аз кадом сатҳи иборат аст, чанда кривизна дорад, аз кадом қисмҳои иборат аст, мисол дно жулдка, мисол танаи мисол меъда. Анатомия топографӣ чӣ меомӯзад? Жулдка мисол дар ковокии шикам ҷойгир аст, дар ҳамсоягиш мисол ҷигар, дар ҳамсоягиш мисол ғадуди зери меъда, дар ҳамсоягиш рӯдаи дувоздангушта ҷойгир аст. ин анатомия топографиро надониста одам хирург намешава. дар болои устали любой хирург китоби топографическая анатомия мондагие. Ва асосгузори ҳамин топографическая анатомия ки аст? Николай Иванович Пирогов, олими бузурги рус. Аввалин маротиба инчунин ҷарроҳиро дар майнаи сар гузаронидааст ва барои шикастабандӣ гаҷ гуфта гипса мегӯянд. Гипса предлагат кардагие. Гаҷ чие? Гипс. Якум бор барои пайваст кардани мисол шикастаҳо гипса предлагат кардаги кист? Николай Иванович Пирогов. ва барои ҷарроҳиёи худаш эфирро истифода бурдад. Якум наркозе ки дами анестезиология машҳур аст чие? И эфирай. Эфирни наркоз. Чи аст эфирни наркоз? Ҳамин чизҳоро ки кардаге Николай Иванович Пирогов. Ба номи Пирогов ҳам донишгоҳҳои зиёд аст дар Россия. Ин олими беҳад бузург аст. Инчо ҳамаи олимое ки дар инҷа мо пеш номар мекунем ҳамаш бузург ҳастанд. Дигар олими бузурги рус Сеченов, якум донишгоҳи тиббии Россия, ба номи кист? Ба номи Иван Михайлович Сеченов ки дар Москва ҷойгир аст. Сеченов физиолог будагия, асосгузори чи мактаби физиологияи Русой. Беҳад корҳои зиёд кардагӣ аст, вале дар илми физиология мегзаре корҳои нотакрор аст. Асосгузори чи мактаби физиологии Россия мебошад, рус. ва тибби илмии психологияро ҳамчун илм психологияро сар кардагия. Асарҳош чия? Рефлексии мағзи сар, физиологияи системаи асаб ва фаъолияти чи рефлектории мағзро кашф кардааст. Павлов ира падари чи физиология номидааст. Оли дар бораи Павлов ҳам мегзарем. Павлов ҳам олими чи бузург будагия. Яъне ки Сеченов Иван Михайлович физиолог будагия, анами асарҳоро навистагия ва асосгузори чи мактаби физиологияи рус мебошад. Ира аз ёд бикунем. Дигар олиме ки дар борааш мо гап мезанем Илья Ильич Мечников. Мечников ҳам яке аз олимҳои барҷастатарини тиб, олими барҷастатарини рус мебошад.
ин бисёртар дар бораи микробиология ва иммунология гап задагие. Дар бораи чӣ? Микробиология ва иммунология гап задагие ва фагоцитозра ине ки иммунитетро офаридааст. Якум бор чӣ иммунитетро ҳами офаридагие. Ва дар бахши геронтология, геронтология и дарозумрӣ, яъне ки дар бораи нафарои чӣ умра даростем, барандаи чӣ ҷоизаи Нобел шудагие. Ҷоизаи Нобел намедонам шумо агар фаҳмидаги ҳасте несте, шуморо мегум ҷоизаи Нобел и пулай $1 миллион метиҳанд нафареро ки ягон кушодашавӣ, ягон открытие бикунад ки ҳаёти инсона чӣ кунад пеш бара, ҳаёти инсона чӣ осон сода кунад. Анами Мечников Илия Илич чӯ кардагие гирифтагие ами ҷоизаи Нобела. Дигар олиме ки бисёртар dabroш будем и Павлов. Павлов бисёртар бо сагҳо таҷриба гузарондагие ва инам дар соҳаи физиологияи системаи ҳозима роли калон бозӣ кардагие. Видеош дар YouTube ҳаста. Инам ҷоизаи Нобел гирифтагие, барое ки олими беҳад зурай ва барои илми тиб хело пешравии калон кардагие. Ва инчунин Павлов дар бораи рефлексҳо гап задагие. Рефлексҳои шартӣ, ҳосилшавии боздориҳои шартиро дар таҷриба хати муайян кардагие. Торможение мегӯянд ба забони русӣ. Ва дар бораи условни рефлексҳо видеош дар YouTube бисёрай. Чихе мисол хати саго рефлекторна омӯхташон мекунам. Ира мегӯянд ки Антон Павлов Иван Петрович олими барҷаста. Инчунин дар бораи олимои гап мезанем ки олимои тоҷике ки саҳми калони худро дар илми тиб, дар илми биология, дар илми физиология гузоштагианд. Анатомҳо Ибраҳимов Яҳё Абдуллаевич мебошад, пешина ректори медуниверситети Худмон, ҷарроҳ, инсоне ки бениҳоят дар борааш суханҳои хуб гуфтагианд, ҳамун лекторое ки моро лексия хондагианд ва дар ҳақиқатан яке аз олимҳои бузурги илми анатомия мебошанд ва илми тиб ҳам инчунин мебошад. Дигар олим ин Фозил Абдураҳмонович Абдураҳмонов, агар дохил шаве барои китобҳои гурӯҳҳое ки ба забони тоҷик мехонанд, аз рӯи китоби Фозил Абдураҳмонович мехоне, барое ки китоба худаш навистагие, муаллифи китоб худаш аст. Беҳад инсоне ки ҳаёти худша дар чӣ дар ҳами анатомия сарф кардагие. Шогирдои зиёд тайёр кардагие, кафедраро обод кардагие, китоб нависагие ба забони тоҷикӣ. Ва инчунин ба фаҳмиши ман, ба хабаре ки ман дорам, вақте ки аз дунё мегзаранд, ҳами Фозил Абдураҳмонович завишат мекунад ки бадани худро дар ҳамон кафедра гур накунанд, дар кафедра бимонанд ки талабаҳо чикор кунанд, сохти узвҳоро омӯзанд. И ба информатсияи метавонам ки ман хато бикунам, не ки хабаре ки ман дорам ҳам хеле завишат кардагие. Ва ба фирм ки то ҳозирам дар кафедраи анатомия, агар ҳами рост боша мегаи гуфтаги фаҳмидаги ман, дар кафедраи анатомия баданаш ҳаст ва узвҳоша чӣ талабаҳо меомӯзад. Яъне ки инсон чӣ қадар анатомияро дӯст медорад ки будушидша барои чӣ омӯзиши талабаҳо сарф кардагие. Инчунин баъди маргаш талабаҳо дар узвҳош чӣ анатомияро меомӯзад. Намедонам одам бояд чӣ хеле дӯст дорад мардума, дӯст дорад дарс додан, дӯст дорад кореро ки хеле завишание бикунад. Ин достойный поступка, достойнейший поступок аз тарафи олим ва мутафаккири чӣ тоҷик Фозил Абдураҳмонович. Рӯҳашон шод бошад. Ба мо лексия хондагианд, инсони беҳад хубанд. Дар соҳаи физиология устоде ки моро лексия хондагие, ирам яке аз беҳтарин лекторон, беҳтарин физиологон, беҳтарин инсон мебошанд, ҳамчун инсон, ҳамчун муаллим, ҳамчун лектор, ҳамчун психолог. Ин Шукуров Фирӯз Абдуфаттоевич аст ки
ҳангоми мо мехондем, мудири кафедраи физиология буданд. инсоне ки ҳарфша бояд ба ҳарфи номша ба ҳарфи калон ва ба ҳарфҳои тиллоӣ нависӣ. инсони беҳтарин, лектори беҳтарин, психологи беҳтарин, мотиватори беҳтарин. Агар манам худам ҷавон ҳастам, бо ду сухан фаҳмонем ки Шукуру Фирӯз Абдуфаттоевич кист, просто мегӯм человек легенда. Тамом. Именно тарзи дарсӣ ҳамин буд ки мисол мо мотивируем мештем. Именно тарзи дарсӣ ҳамин буд ки мисол мо мехоҳем ки мисол на духтурӣ кор мекунем, мисол кроме практика бо теория хати мисол кор кунем дар пешрафти насли ҷавон бо саҳми худро гузорем. Именно благодаря анамхали профессорон, анамхали инсонҳое ки моро дарс додагиянд. Фирӯз Абдуфаттоевич Шукуров беҳтарин инсон. Ва дигараш Сафаров Ҳабиб Муродович, инам физиолог аст ки саҳми худро дар илми физиология гузоштагиаст. ҳамватанони мо нафароне ки саҳми худро дар илми гигиена беҳдошт гузоштагианд. Абдунаим Бабаевич, ира мудири кафедраи гигиенаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абубакр Сино мебошад. Ва инчунин Рофиев Ҳамдан Қутфиддинович, ино профессороно ё профессоро, олимон ва нафароне ки ҳамин саҳми худро дар соҳаи тибби тоҷик гузоштагианд. яъне ки олимони анатомии тоҷик дар ҷамъа нимша овардам, че ки дар китоби дарсӣ будак. Бисёранд инҳо, саҳмошон бисёр калонай. ин нафаро олимон дар соҳаи анатомия. Раҳимов Яҳё Абдуллаевич, Абдураҳмонов Фозил Абдураҳмонович дар соҳаи физиология. Шукуров Фирӯз Абдуфаттоевич, Сафаров Ҳабиб Муродович ва дар соҳаи гигиена Бабаев Абдунаим Бабаевич ва Рофиев Ҳамдан Қутфиддинович. И ба дарси якум дар бораи муқаддимаи биологияи одам. Дарсҳои дигарашам интересный мешава, шавқовартар мешава. Обуна шавед, лайк монед, подпискаро фаромӯш накунед. Ва ман як чиз аҳамият додам, дарсҳои анатомия ба забони тоҷикӣ барои довталабон ба забони тоҷикӣ нест дар ютуб. Ва ман аввалин шуда инро ба тарзи ройгон мепартом ки шумо хонед ва боз ҳам хонед, барое ки ояндаи миллату давлат шумоед. ҷавонони азиз, боқӣ саломат сарбаланд бошед. То дарсҳои дигар.